ҷиҳати пешгирӣ аз бемории сироятии COVID-19 аз ҷониби сохторҳои марбутаи шаҳрӣ чанд муддат аст, ки дар кӯчаву хиёбон, бозору марказҳои савдо ва боғҳои фарҳангию фароғатӣ корҳои фаҳмондадиҳӣ роҳандозӣ гардида, дар ин раванд ниқобҳои муҳофизатӣ низ ба сокинон тақсим мегардад. ҷаласаи навбатии ситоди шаҳрӣ оид ба пурзур намудани чораҳои зидди эпидемикӣ ва пешгирӣ аз интиқолу паҳншавии бемории коронавирус COVID-19 бо иштироки намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе баргузор гардид, ки аз ҷониби гурӯҳҳои корӣ ба масъулин маълумотҳои мушаххас пешниҳод гардид. ҳамзамон аз ҷониби гурӯҳи корӣ миёни тоҷирон ва харидорони бозори Султони Кабир корҳои пешгирикунанда гузаронида шуда, дар натиҷа муайян гардид, ки баъзе аз сокинон бепарвоӣ зоҳир намуда, бениқоби тиббӣ дар ҷойҳои серодам гашту гузор менамуданд. аз ҷониби сохторҳои марбута ба нафарони бемасъулият, ки дидаву дониста оддитарин қоидаҳои гигиенаи шахсиро риоя намкунанд, ба онҳо маълумоти зарурӣ пешниҳод намуда, ниқобҳои тиббии яккаратта тақсим намуданд. дар идомаи чорабинӣ чунин корҳои пешгирикунанда миёни ронандагон ва мусофирон низ ба роҳ монда шуд. дар натиҷа муайян карда шуд, ки баъзе аз мусофирону ронандагоне, ки аз ноҳияи рӯдакӣ ба шаҳри Душанбе ворид мегарданд, тадбирҳои беҳдоштиро риоя накарда, бе истифодаи ниқобҳои муҳофизатӣ ба ҳар гуна маконҳои серодам ташриф меоранд, ки ин рафтори онҳо метавонад ҳам худи онҳо ва дигаронро зери хатар гузорад. аз ин рӯ сокинонро мебояд, ки гигиенаи шахсиро ҳатмӣ риоя намоянд, бениқоб ба кӯча набароянд, аз тавсияи табибон истифода намуда, худ ва наздиконро аз ин бемории сироятӣ ҳифз намоянд.